дар кохи суғдиёни вилояти суғд маросими ҷоизасупории Федератсияи футболи вилоят баргузор шуд. Аз назари мутахассисони соҳа беҳтаринҳои футболи соли 2019 муайян гашта, дар фазои тантанавӣ бо ҷоизаҳо қадрдонӣ карда шуданд. дар шаҳри Хуҷанд маросими ҷоизасупории Федератсияи футболи вилояти суғд баргузор шуд. чорабинӣ бо сурудани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи ҳозирин оғоз гардид. раиси вилояти суғд, раиси Федератсияи футболи вилоят Раҷаббой Аҳмадзода пеш аз ҳама аз таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи футболи мамлакат нисбати рушди футбол ёдовар шуда иброз намуд ки маҳз натиҷаи ҳамин таваҷҷӯҳу ғамхориҳо буд ки соли равон дастаи мунтахаби ҷавонони то 17 солаи кишвар дар чемпионати ҷаҳон дар давлати Бразилия дар байни беҳтарин давлатҳои дунё баромад намуд. ҳамчунин мунтахаби 16 солаҳои кишвар низ дар бозиҳои гурӯҳӣ ғолиб омада ба чемпионати Осиё роҳхат гирифт. инчунин футболбозони 19 солаи тоҷик бар ҳарифони қавии худ дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон дастболо шуда барои иштирок дар ҷоми ҷаҳон роҳхатро ба даст оварданд. маврид ба зикр аст ки барои рушду нумӯи футбол дар вилояти суғд аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят махсусан роҳбарияти Федератсияи футболи вилоят таваҷҷӯҳу ғамхории махсус зоҳир карда мешавад. бо дастгирии Федератсияи футболи Тоҷикистон дар соли ҷорӣ дар қаламрави вилоят якчанд мусобиқаҳои дохилию байналхалқӣ байни кӯдакону наврасон дар сатҳи баланд баргузор гардиданд ки ин аз таваҷҷӯҳ ба футболи наврасон шаҳодат медиҳад. соли ҷорӣ дастаи мактаби махсуси футболи вилоят дар чемпионати Тоҷикистон байни наврасони то 15 сола хуб баромад намуда ғолиби ин мусобиқот гардид. инчунин дастпарварони ин мактаб дар синну соли мазкур байни духтарон чемпиони Тоҷикистон шуданд. дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ оид ба футбол барои дарёфти ҷоизаҳои туби чармин байни хонандагони муассисаҳои таълимӣ варзишгарони гимназияи рақами 4 шаҳри Хуҷанд маҳорати баланд нишон дода дар байни наврасони кишвар ба гирифтани мақоми аввал мушарраф шуданд. соли равон дар лигаи футзали Тоҷикистон футболбозони дастаи Сипар аз шаҳри Хуҷанд фаъолона баромад намуда соҳиби ҷои дуюм ва тими Истарафшан соҳиби мақоми панҷум гардид. имсол низ дар мусобиқаи Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи дуюм минтақаи суғд аз шаҳру ноҳияҳои вилоят 8 даста иштирок намуданд ки дар натиҷа дастаи Равшани ноҳияи Зафаробод ғолиби ин бозиҳо гардида роҳхат ба лигаи якумро ба даст овард. дастаи Гулистони шаҳри Гулистон мақоми дуюм ва дастаи суғдиёни шаҳри Бӯстон зинаи сеюми ин мусобиқотро соҳибӣ карданд. дастаи Мастчоҳи ноҳияи Мастчоҳ соҳиби ҷоми вилоят, футболбозони суғдиёни шаҳри Бӯстон соҳиби ҷоми Федератсияи футболи вилоят ва дастаи Гулистони шаҳри Гулистон соҳиби ҷоми раиси вилояти суғд гардиданд. ғолибону ҷоизадорони ин мусобиқаҳо бозингарону мураббиёни беҳтарин ва собиқадорони футбол дар фазои тантанавӣ бо медали ифтихорнома ва ҷому ҷоизаҳои Федератсияи футболи Тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд. аз тарафи раиси вилояти суғд, раиси Федератсияи футболи вилоят Раҷаббой Аҳмадзода барои таваҷҷӯҳу ғамхорӣ ба роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон тӯҳфаи хотиравӣ тақдим карда шуд. дар охири чорабинии роҳбарияти Федератсияи футболи вилояти суғд иброз намуданд ки барои амалӣ намудани барномаи давлатии рушди футбол барои солҳои 2017-2021 аз ҳамаи имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода бурда дар соли 2020 низ барои рушду оммавияти футбол кӯшиш ба харҷ медиҳанд то ҷавонону наврасон ва тамоми сокинони вилоят ба ин намуди варзиш яъне футбол ҷалб карда шаванд.